салому дуруд арз мекунам хидмати бинандагони азиз. Дар барномаи ҳақиқати тоҷикистон бо шумо ҳастам Парвиз Раҳимзода. мавзӯи имрӯзаи мо иртибот ба навори як шахсе аст ки шабакаҳои иҷтимоиро пур кардааст. ин шахс Абдулқодир Талбаков мебошад. дар навораш ошкоро таҳдид мекунад ва таҳқиру бадгӯиҳо мекунад нисбати риши мусалмонҳои аз Кӯлоқ то Бадахшон ва дар навораш пайваста аз Зардушт дифоъ мекард, тарафгириву ҷонибдорӣ мекард, таъриф мекард ки Зардушт дини яккахудо буда, маҷусӣ нест, вале дар асл ҳамаи мо шумо медонем ки зардуштӣ ин дини духудоӣ аст, яке Аҳуромаздо ва дигаре Аҳриман. хуб, барои фаҳмотар шудани суҳбат ман ҳамин навора мегузорам, якҷоя тамошо мекунем ва пас он боз суҳбатро идома медиҳем. дуруд ба шумо меорам. ин субҳ вақте ки фейсбукро кушодам, домло Абдурахим гуфтани як бародари ҷорубриш аблаҳриш ба Зардушт таън мегуфт, хорат мегуфт, маҷус мегуфт. ва як бори дигар ба ин домло ва ба дилхоҳ домлоҳои дигар таъкид мекунам ки ба гузаштагони мо нарасед, ба гузаштагони мо иҳонат наоред. ҳазрати Муҳаммад падараш кофир буд, ҳеҷ чиз намегӯяд ва дар биҳишт онҳо ҳамроҳанд. ба ягон ҷорубиш, калтариш, кӯсариш, ҷоҳилриш, намедонам ҷайрариш, кӯсариш касе имкон надодааст ки гузаштагони моро ҳақорат гӯяд. як бори дигар таъкид мекунам ба ҳама домлаҳо аз минтақаи Кӯлоқ то ба Бадахшон, ҳар касе ки дигар ба Зардушт иҳонат, ҳақорат, дуруштӣ, дағалӣ, таҳқир ва туҳмат мезанад, ман ба суд муроҷиат мекунам ва виҷдонашон бисӯзад он нафароне ки ба гузаштагони мо нахуст паямбари башарият Зардушт аст, нахуст китоби осмонӣ авастост. 65% Қуръон сарчашма аз авасто гирифтааст ва ҳазрати Муҳаммад инкор накардааст, кофир нагуфтааст Зардуштҳо. дар Қуръон собиин ин маҷусҳо ва собиин ҳамин моем ва Муҳаммад гуфтааст якка худоянд, эҳтиромашон кунед. ва ба ин ҷелакдорони ҷорубриши шапушкзада касе имкон надодааст ки Зардуштро таҳқир кунад. огоҳ кардам. астағфируллоҳ. бинандагони азиз, инҷо мехоҳам ба як саволеро матраҳ кунам ки саволе ба миён мебиёяд ки чаро солҳои дароз дар Тоҷикистон ин радиову телевизион ягон гапҳову калимаҳои мусалмонӣ намегӯянд. гуфтан аслан мумкин нест. сабабаш ҳам ана ҳамин аст ки ана ҳамин марди маҷусӣ ба тамоми радиову телевизиони Тоҷикистон ин солҳои дароз раҳбарӣ мекард ва ҳоло бошад вазифаи ин мард аз ҳама калонтарин китобхонаи ҷумҳуриро роҳбарӣ кардан аст. директори китобхонаи калонтарини Тоҷикистон аст. анакнун тасаввур кунед ки мо ба куҷо меравем. ман барои Талбаков гуфтанӣ ҳастам ки ин дине ки ту зардуштӣ мегӯӣ, ина ягон ҳайвонот ҳам қабул надорад. агар ту зардуштӣ бошӣ, рав канӣ бо пешоби гов ғусл кун ё рав духтари худата гир издивоҷ кун. ин воқеан туҳмат нест. ин воқеияти дини зардуштӣ аст ки духтари худа гирифтан, издивоҷ кардан ва аз ӯ фарзанд ба дунё овардан як кори муқаддас меҳисобанд. баъд як чизи дигар ҳаст ки на ҳама гузаштагони мо зардуштӣ буданд, балки буданд дар баробари ин ҳама подшоҳое буданд ки зардушта қабул надоштанд, мисли Рустами достон. бинандагони азиз, то ҷое ки мо дарёфтем, падари ана ҳамин Талбаков мусалмон буда. анакнун тасаввур кунед, падари мусалмон таваллуд шуд мусалмон, вале дар рафти зиндагӣ ба як тоғут сар фуруд овард ва
аз ҷамоат рӯй гардонед. Ин нафар ҳукмаш чист? хоҳишмандем фикру назарҳоятонро дар шарҳи навор нависонед. бинандагони азиз, 5 дақиқае ки дар ихтиёри мо буд инҷо ба охир мерасад. ҳар навору рӯйдодҳое ки аз ҳақиқати Тоҷикистон доред, лутфан ба мо пешниҳод кунед, ирсол намоед ва аз ҳамаи шабакаҳои иҷтимоӣ метавонед моро пайгирӣ кунед. мо аз ҳамкории шумо бениҳоят хурсанд ҳастем. бо умеди сарбаландиву хушбахтӣ то барномаҳои баъдӣ. худо ҳофиз.